ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд нан мошинои нав ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошинро қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошини фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастед ВАЗ 2106 бо нархи арзон ва состоянии зур срочно. Ҳастад Nissan Maxima, Opel Caravan, ВАЗ 2107, Opel Hatchback, Daewoo Nexi, Lexus RX, Opel Astra J, Hyundai Elantra, мошинои Infiniti ҳастад дӯстони азиз, бо ҳастад Opel Sedan, Mercedes сечка бима, сечка прасоя, мошинои советскиам хела бисёрае. Обшум дӯстони азиз, навори хуб шудаги ҳастад, бисёраш бо навора дӯстони азиз, яъне ки навор кардаги ҳастем, яъне ки таърихи живой навор. Дӯстони азиз, ҳамаш дар навор маълумотош гуфтагиа. Дӯстони азиз, ҳар як мошина дар рақамҳош телефон шуда дар ҳамон ростшон мемонем, метавонем ки кадомеш ки мақол дар ҳамон рақамҳо занг занем. Курси 128 тумон навора сар ки марамат рафтем. Ина марамат бачаҳо, ВАЗ 2106 чӣ хеле ки мухлисои мошино бисёр будиам бачаҳо. Ина мошинчае ки хеле састияни хеле тайёркардагӣ ман навидисам. Дӯстони азиз, свети раднои айхичай, светча мегӯяд айхичай бачаҳо 12000 сомон мегӯяд, краскаша нав кардаги ҳастем, краскаш раднои айхидаш. Дискои азарбайҷански бачаҳо 7000 сомон мегӯяд, нав карда задаги ҳастем. Инчунин бачаҳо танировкаш солона нав кардаги, солона танировкаи нав дора, мотораш 06 раднои айхичай. Дӯстони аз системаи музикашам зури бад. Аки мошина ман намедонам гӯша таъриф кунам, хай ки солаш кӯна ине ки мошинча аки бовар кунем мухлис дора ба худаш. Срочно фурӯшад. Дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бухта. Ина марамат ва маша бо айпеш нишонтон метавонем, бо мақсад гал мезанем. Дӯстони азиз, ҳолати болнош 90%, дискои азарбайҷански, светаш свети мақсад зури бад. Мошин беруна ягон ҷо кор надорад. Обшивкош тозаак бачаҳо, на карешоки мақсад ки танировкаи солонаш бачаҳо нав кардаги ҳастам, скаменко айхичай. Дост ки музикаро мо пас кардем барои да сиёнка ная гуфта. На дӯстони азиз, мошинча срочно фурӯшӣ ҳастай, балони ақибшам нав. Бачаҳо, аки мошин беруна ягон ҷо кор надорад бачаҳо. Утилизатсия, танировка ҳамаш бачаҳо солона кардаги ҳастай. Фақат ки ҳуҷҷатош не ки бучидаги. Тоқа ҳуҷҷат мекунед тамом аста. На дӯстони азиз, бесени мошинча хушрӯгира. Аки мошина аки ба худшон бачаҳо доранд мухлис, агар сад накунем ба худшон мухлис доранд. Дӯстони азиз, мотор айхидаш радно як мақсад 06, танировкаи солона, дискои фасод, свети радной. Нархи мошин бачаҳо 33000 сомон аст, бо муомила савдои хуб дора. 33000 сомон бачаҳо бо муомила савдои хуб дора. Мошин дар шаҳри Бухтарай. Биен бачаҳо мошина айпеш бинен ва харидорга срочно. Марамат дар рақамҳои хундаазам маълумотша гиред. Марамат бачаҳо 67000 сомон Hyundai Elantra 2016 Америка. Бачаҳо мотор 1.8 ҳастай, газ бензина, гази еврочарам бачаҳо мондаги ҳастам, свети металлик. 67000 сомон бачаҳо бо муомила савдои хуб дора, срочно фурӯшай. Мошин бачаҳо 2016 Америка, мотор 1.8 дӯстони азиз, Hyundai Elantra. Мақсад Аванте не ҳамин фигураи Аванте, мақсад ки Elantra Америка шай бачаҳо. Срочно фурӯшӣ. Дӯстони азиз, краска кор надора, хай ҷош хеле мақсад ки ягон ҷош хеле кам тараки, хеле хафидагӣ, мақсад ки ягон ҷош хеле сарапи надорад, мақсад хеле ба хайра. Хай мақсад фарошам хӯй на пайдировка мекунем. Ина марамат дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ. Обшивкош бачаҳо тозаакай, 4 та электропакет дӯстони азиз, блока боковой, скаменкош мақсад латаги чихола мондаги аст, коробкаш автоматай. Надесен дӯстони азиз, салош ягон ҷош кор надорад. Ина марамат. Балонош дӯстони азиз як 80-90% аст. Дӯстони азиз, 67000 сомон мақсад ки бин мошина айпеш бинен, бо мақсад ки муомила дорад. Нархи арзон мондесиам бачаҳо, срочняке мақсад. Бин мошина бачаҳо айпеш бинен, баъд мақсад харидорӣ ки мошин бачаҳо дар шаҳри Бухтар ҳастай, 3 моҳи дига бачаҳо ҳуҷҷат дора бачаҳо, моториш 1.8 газ бензин 2016 Америка. Дӯстони азиз, оиди мошин чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмидан, дар рақамҳои поимда занг занед, соҳибшон ба шумо фаҳмода метиҳанд. Ё ки мошина айпеш бинен мақсад диден, бо мақсад чӣ муомила мекунед. Марамат срочно. Марамат бачаҳо 33000 сомон Nissan Maxima 2004 бачаҳо
мотор секати. Дӯстони азиз, солона дидасен документош нав кардагия 2026 то мақсад ки 2027 ҳуҷҷат дорад. Дӯстони азиз, мошин 2004 мотори сеай свети серебристи краскаш нав, мақсад ягонҷош кор надорад. Дӯстони азиз, срочно фурӯшай 33000 сомон бачо бо муомила дорад. Ина марамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, балонош пачка. Мошин айни ҳо бачо заводӣ кор кардеса. Ина марамат обшивкошам тоза кай бачо 4 та электропакет, регулировка ва замок бачо, чухолакҳои фасон мондаги ҳастанд, коробка механика бачо, мониторои фасон мондаги ҳастанд. Ина марамат дӯстони азиз, мошинча тоза. Ина марамат. Дӯстони балони пешам пачка. Ина марамат бачо. Десен 2026 бачо ҳуҷҷатш кардагӣ. Ровна 1 сола дӯстони азиз. Мотор се. дӯстони азиз, 33000 сомонош мега, мақсад ки бо муомила савдои хуб дорад бачо. Мошин дар шаҳри Бухта 33000 сомон бачо бо муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Бухта дар ноҳияи Кушонина дӯстони азиз. Утили ҳуҷҷат ҳамаш нав кардагӣ, краскашам бачо навай. омода ай пеш бинем бачо ва харидорӣ кунем марамат. Марамат бачо Opel хечебеки фурӯшии срочно. Дӯстони аз соли мошин 98 солаи сӯзишвориш бензине, мотори 1.6 литра, коробка механика, сайсери мошин мегад зурӣ бадай бачо. Мошин хеле ки як дасткашса сайсериш мегад вообще зурӣ бадай, мақсад мошин арзанда. Краска мошин ягон ҷош кор надорад, хадавоиш нав кардагӣ. 3 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дорад, утилам дорад. Краскаш необични, салоншам тоза кай бачо 98 сол. Дӯстони азиз, мошина мега агар аз худа мегири, фақат мегири ҳай мекунӣ, мошин қарор дорад бачо дар мақсад ки шаҳри Душанбе. Нархи мошин мегад 35000 сомонӣ бачо бо муомилаи савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, хеле Opel шлақа нестай, мақсад мегад сайсени зурӣ бадай, як тағйири рӯӣ кардаги ҳастай. Сайсени мега зурӣ бадай, дискош рамашка бачо. Нархи мошин 35 та бо муомилаи савдои хуб доштаем. Касе онда ки дар кор боша Opel хечбеки тоза дӯстони азиз, рақамош мондаги аст, занг занед, маълумота гиред. Мошини ҳуҷҷат, утил, краскамаш нав. Марамат срочно занг занед. Ина марамат бачо 28000 сомон Opel Caravan 97 сол бачо, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, краскаш бутулкаи пачка бачо, ҳолати балношам навай чашкош беварид. Дӯстони азиз, ҳамира гуфтам ки 33000 мо гуфтем не, нарша мондем 28000 сомон бачо бо муомила савдои худ дорад, мошин срочно фурӯшай. Ина ма дӯстони азиз, айдур мақсад нишонтон метон бо мақсад ки гап мезанам. Ина марамат дӯстони азиз, краскаш пачка бачо, ҳолатҳои балнош пачка. Мошин беруна ягон ҷо кор надорад дӯстони азиз, ягон ҷо кор надорад. Обшивкошам бачо тоза каса дата электропакет дорад, чухолакош нав мондаги десен, чухолакои пачка, коробка механика дӯстони азиз, торпедошам ягон ҷош кор надорад. Ина марамат дӯстони азиз, чухолакош пачка мондаги ҳастанд, бо бачаҳо люкам дошта, люки ледни. Ҳамин караванда бовар кунед, ин свети хадавои ҳамея дӯстони азиз, свети бутулка, краскаш нав, чашкош мега беварӣ. дӯстони азиз, 97 тозаи мошин то охири сола ҳуҷҷат дорад. хай омада бинем. Аки мошини хизматия бачо, аки мошини салон неста, аки хай тайёрш кардиям, мақсад бачо меҳнат кардагиам. Балнош нав дӯстони азиз. Чӣ хеле гуфтум бачо, нархаш мақсад 28000 сомон аст, бо камтаре дига бачо муомила мешавад. То охири сола ҳуҷҷат дорад, 97 сола бачо, чашкош беварита. Краскаш навад дӯстони азиз. Агар ягон мелиш ягон кор агар кунед, ягон химчиска ахи салоншо мекунед, ягон накунед, чӣ мақсад дар корам нест. Мошин дар шаҳри Бухта бачо срочно фурӯшай. Утилизация ҳуҷҷат ҳамаш кадаи краскаш нав бачо люкдор 28 та бачо тайёрай омода биден ва харидорӣ кунед срочно. Марамат дар рақами пуромда занг занед. Марамат бачо ваз 2107 срочно фурӯшӣ бо нархи арзон. Дӯстони азиз, солона тонировкаи 100% дорад, солона ҳуҷҷат дорад бачо, утилам дорад, номеракои ваз 2107 бачо падаркай. Айни ҳол борон боридеса, хай мошина срочно навардиам, бояд сиёмкаш кунем бачо. Нархи мошина мега 25000 мегам, бо камтар дига мега муомила мекунем срочно фурӯшӣ. Дӯстони азиз, мошине ки идеалай нархи дастра аст. 25 таш мега, бо камтар дига мега муомила мешавад. Мошин бачо дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ қарор дорад. Ина марамат срочно. Дӯстони азиз,
балон шо дизайн сатфуза навадискои фасон дорад свеча мехини обычная краска кор надорад ина марамад дӯстони азиз обшивкош тозака чихолакои фасон мондаги аст дӯстони азиз мониторшам зур ина марамад салон ягонҷош кор надорад ина дӯстони азиз тамошо кунед мошинча ҳам мешава бачо ина марамад салоншам идеални ина дӯстони азиз боз бо активша нишонто метиҳем гӯш коҷи гӯш кун ина дӯстони азиз багачашам ранги сандақча хушрува баъзе бакадаги ина марамад дӯстони азиз нархи дастрас мондист ҳам соҳибшон мошина хай тайёр кардам бовар кунам мирад ку 30,000 ҳам мегавам 2004 бачо мотори 1.6 то охири сола танировка дорад то охири сола ҳуҷҷат дорад мақсад мошин нархи мошин чӣ хеле гуфтам 25 та бачо бо каунтер дига муомила мешавад срочно фурӯшай мошина бинен бачо ай пеш бинен баъд хайдор кунед срочно марамад ина марамад бачо 38000 сомон Opel Astra G 98 сол бачо 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад утилам дорад бачо мошинча нахядова дӯстони азиз биҷош ки оз камбуд дорам мегем бо мақсад гамезай срочно фурӯшай 38000 сомон каунтерага муомила мешавад срочно фурӯшай ина марамад тамошо кунед дӯстони азиз инаи бампериш кор дорад мақсад балнош 70% ҳастай инаи крил мегад мақсади қак кор дорад лекин ин крила селекон мегад нав доре метиҳем мегад ин крил селекон нав ҳастай дӯстони азиз метиҳам ина марамад обшивкошам тоза кай бачо дута электропакет сиди салон дӯстони азиз чихолакои фасон бачо набуд дӯстони дидасен ин хе кожа чи будай мақсад кожа намедонам ранги бафкин кожа хича дӯстони азиз тарпидошам ягонҷош кор надорад ина марамад срочнай 98 сол аст камакош кожа будай инаи лапҳои беруш каунтерак сухтагӣ дорад ина дӯстони азиз инаи багажам мегад нав доре мегад метиҳем мегад ин сели багаж пачка нав хардаги аст метиҳем мегад дар ҳамин суми ки мо мондесем инаи багажа сели нав дора метиҳам то нав ина марамад дӯстони азиз инаи беруна каунтераки намҷаш мақсад ки лаки сухтагӣ дорад ин параш созай обшин параш мақсад ки сухтагӣ дорад дӯстони азиз ба инаи бамперам кор дошта 7 моҳи дига бачо ҳуҷҷат утил дора бачо 98 сола 38000 сомон дӯстони азиз инаи крила қади багаж нав доре мегам метиҳем мошин дар шаҳри бухтаре бачо 38 та кам тарак дига бачо муомила мешавад бисёр баъде марамад срочно омада бинем ина марамад бачо 83000 сомон Lexus RX бачо 2007 Америка дӯстони азиз 2026 танировка дорад 2026 ҳуҷҷат кардагиай утилам дорад бачо яъне ки солона ҳам танировка дорад ҳам ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз Lexus RX 330 ҳастай моторшам 330 мақсад ки моторшам 330 мешавад моторш танировка кунам солона кардаги ҳастай мушкилем хари свети пасонакай дӯстони азиз 83000 сомон каунтер дига мақсад ки муомила мешавад каунтер дига мошинча срочно фурӯшай намарамад тамошо кунед дӯстони азиз ҳолати балнош мақсад навай мақсад беруна кор надорад мошин обшивкошам тоза кай бачо 4 та электропакет рӯйҳо бакавой сидино бачо лифтай дӯстони азиз винкодаш марамад коробка автомат монитор худ тарпидошам ягонҷо кор надорад бачо мултило дорад ина марамад люкам доштай дӯстони азиз ай лабавоиш каунтерак мақсад ки треш надоштай каунтерак такидагӣ дорад 2007 мега соҳибшон Америка дӯстони азиз ки мақсад 83000 каунтерак муомила мешавад бисёри бад не мошин бачо дар территорияи шаҳри бухтара ина мақсад тамировка ҳуҷҷат ҳамаш солона кардагиай срочно омода бинед ва хайдорӣ кунед бачо марамад мошинчаи американка срочно фурӯши нархи Astra G Infiniti бачо G35X солаш 2005 бачо моториш 3.5 солона документ кардаги аст светиш хали необычный бачо свети беҳтаринай нарша мега 65000 сомонӣ бачо бо муомила саудии худ дорад мега срочно сум дар дӯстони азиз и ҳама навотура доштай мошин идеални состояния дӯстони азиз десен балнош пачкай навай мошин берна ягонҷо кор надорад ина марамад мошин срочно фурӯшай обшивкош тоза кай бачо электропакет ба кавои шаҳри гуфта хад мешаванд скамекош бачо мақсад ки чиай чӣ мега кожа обшим як гала функсия дошта коробка автомат дӯстони азиз хоб рӯш мақсад лифт дораст чӣ доштай мутил доштай
این همین فونکسیون همشون کار میکنه. دوستان عزیز سالنش نکی زوری با اینا مرا دوستان بولیوکا داشته پولنی کجای دوستان عزیز ماشین امریکان که با اون پیش مقصد اخیرا نه دیسکوی فاسون دسته دوستان عزیز اینفینیتی GX دوستان عزیز G35X اینم خیلی نو تسویتش نکی مقصد کی زوری با داره مقصد بیرون ماشین یگون رو کور ندارد همین میگه خب قیمت گرفته اگه اصلا مقصد $100 کور میگه روز میفروشیم نرخ بچه 65000 میگه مقصد که با معامله سودای خوب میشه نرخ ماشین 65000 سوم با معامله میشه چون ندیسین 2026 دادش کداگی است سولونا اوتیلم داره بچه 2050 موتور سویلیم مقصد کی رنگی سامایلوت است ماشین میگه دوستان عزیز موتور خراب میگه بودیل پر از خود نداره ماشین بچه در نهایت وقت خراب داره سروشنا فروشی است بیاین با استودتون بیاین مقصد کی خرید کنید سروشنا اینا مرامت بچه 59000 سومون مرسدس بنز کلاس سچکا الگانسی توزا بچه 10000 سول коробка автомат دوستان عزیز سولش مقصد 10000 مای موتور دای بنزین گاز دای بچه کانسنرش کار میکنه یک سال حجت کداگی است بچه بو مقصد کی چیه ترانزیت دوستان عزیز مقصد کی شورت پوت همش ترانزیتوش دوستان عزیز ماشین ایدئال نیست استنیای 59000 میگه با معامله سودای خوب داره دوستان با ماشین شما میتونیم بو مقصد گام میزنیم بچه حالتی بالنوش پچکای مقصد کی یک 90 فویزا ماشین بیرونه یک اونجا کور نداره اینا مرام دوستان از ابشیفکوش هم توزا که بچه скамекош латаги айхичай 4 та электропакет бачо мақсад ки абагреф дорад ба кавои қадрос мешавад достони азиз опшни ба кавои региовка мешавад багаж ҳуй мешавад достонад коробка автомата маниточаи фасона бачо консешав кор мекунад салонш ягонҷош кор надорад достонад автопилотам дошта ина марама салон тоза бачо салоншна фурши ҳолати балои ахтуан сӯза دوستان عزیز موتورش میگه دای به ягон расход бачо элеганси тоза дискои рамашка اینا مرامت سویتی خیلی سینی عجیبه که بچه مقصد الگانس توزا دوستان از خیلی مشکل اگر از خود نمیکنیم مقصد بودتش نه سوالنا کداگی است مشکل فقط نمبر میگیریم بچه کانسنش کار میکند بالنوش پچکای کانسنش هم نمودش کار میکده 59000 میگه با معامله سودای خوب میگه میکنیم سروشنا مقصد کی فروشی های ماشین در شهر بختره کسانی میخره میگه ماشین اومده ای پیش بینین مقصد سنجین بعد مقصد کی معامله سوداش میگه میکنیم مراد سونه سروشنا فروشی در رقم پایمدا زنگ زنیم اینا مرامت بچه 24000 سومون واز 21014 سالش 10004 بچه موتورش 1.5 اینا بچه سولونا حجتش کداگی یعنی که یک سالی پر داره 2020 بچه حجتش کداگی اوتیلم داره بچه کراسکاش هم نوای دوستان از نمرکش هم فاصله این ماشین خیلی خوب بود میگه صاحب چون اینا نو بروارده میگه یک کوروش اکادمی نه مقصد کی بروارده ماشین میگه خیلی خوب بود دوستان عزیز صاحب شما میگه ماسکا میرم میگه با خاطر ماشین میگه میفروشیم نرخ ماشین بچه 24000 سومون است با معامله سودای خوب داره ماشین 10004 موتور 1.5 اکونومی کراسکای سویتی بلو میگن کریستال میگن هم خیلی سوید اینا مرامت تماشا کنید دوستان از ای دور میگیرم مقصد کی ختم ببینید خوش کدا سویت چرخ سویتاکی فاسونا کرد این ماشین با که میاد تنیروفکا نمیرسه تمام اینا مرامت ابشیفکوش توزا که بچه الکتروپاکت داره دوستان عزیز چخلاکای فاسون коробка механика маниточаи фасон задни камера ҳама навотор аз кор мекунад задни камера кор мекунад ина маромат достони азиз худом бинед паталокош ягонаш кор надорад салонш хеле сӯзае ҳа ки ҷош ки маъқул наша бо худом мегирем баъдитон мекунем دوستان عزیز حالتی بالنوش 80% هسته اینا مرامت بچه سروشنا فروشی ماشینچه ایدئالیست است یعنی بچه سالونا حجتش کداگی اینا مرامت ماشین در شهر بختر مقصد میگم از کامera میگم ماشین میفروشیم دوستان عزیز ماشین قرار داره در شهر بختر چه خیلی گفتم نرخ ماشین 24000 سوم بچه با معامله سودای خوب داره دوستان عزیز ماشین چه خیلی میشود بیاین دوستان عزیز ماشین ای پیش مقصد خریداری مقصد ای پیش بینین بعد خریداری کنیم ماشین اومده ای پیش بینین ماشین مقصد کی بودیلی پر میگه صاحب شو ماشین در شهر بختر سروشنا مرا در رقم 15 زنگ زدید معلومات گیرید برآمد بچه 10000 سومون دایو نکسی دوستان عزیز یوجنی корейска 10000 сомон рош мега бо мақсад ки муомила мешава срочно фурӯши ина маромат тамошо кунем бачо хайди десен мақсад камакамаки кор дорад хай касоне да ки мақсад некс дар кор бошад دوستان عزیز ابشیفکوش хай кор дорад чхолош ҳам простой бачо мошин полни химчистка мега ина маромат دوستان عزیز
срочно фурӯшӣ масад 10 000 мега бачо бо масад ки муомила мешава. дӯстони азиз мошин чӣ дора чӣ меган утил дора фақат ки ҳуҷҷаташ буштаги не ки мақсад ки ҳуҷҷат ча меган масад маслиҳат мекунем ҳам пули ҳуҷҷат ча мегзарам масад бо хайхтон бо зангзан мепурсем мошин дар шаҳри бухтара 10 000 сомон бачо 96 солаи мақсад ки южни корейская бачо хай краскаш бад нест ҳами ада ҷошкали кам тарафи мақсад чӣ дора хай мошина 96 тоқа утили холӣ дора балмошам соз буда не ки мошин бачо химиска хали расхобигин дора мошин айн ҳол қарор дорад дар мошинбозори шаҳри бухтар 10 000 сомон бо муомила савдои худ меша марамат метавонем омада бинем срочно марамат бачо 28 000 сомон опел хечбек 96 сол бачо б1 варид ва дӯстони азиз ҳуҷҷатошо нав кардаги ҳастанд солона ами ака мега мошина қиматтар гирифтаги ҳастем мега срочно мега мақсад сафар дорем мақсад ки ба ҳам хотир арзон мондесам бачо не ки чашкош беҳваритай краскаш пачкай свети вишнови дӯстони азиз мошин ягон чашкаш варид надора бачо моторша масахир нестай маслаша мега ин имрӯз алиш кардаги ҳастем бачо инам дӯстесин солона ҳуҷҷат кардаги 28 000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дора срочно фурӯшия инам марамат тамошо кунем дӯстони азиз ҳолати болнош навай мошин беруна ягон ҷо кор надора хай наи паспозакшазе хито мечаспонем инам марамат абсикош бачо тозаакай скамекош бачо латаге баъд тунад чихолакҳои фасон мондаги ма чихолакҳои али контакта чиам хели бачо мошин бачо кондиционер дора ина марамат дӯстони азиз чиёшам тарпидошам созай ина дӯстони азиз салон тозача капотча ягон ҷош кор надора ина марамат балну яқи бишина ки миёна буда 50% ина бачо марамат срочно фурӯшӣ буда и параш балнуш наам якташ бафки ман безеба ёш созай сета соз буда масалан фақат ам якташ безе буда дӯстони азиз чӣ хеле гуфтум нархи мошина мега 28 000 мега мақсад ки бо мега савдо муомила мекунем бачо ина десен солона ҳуҷҷаташ кардаги мошин бачо дар шаҳри бухтар астай 28 000 сомон бачо срочно фурӯшӣ астай бо муомила меша метавонӣ ки мошина омада бинем марамат срочно